салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯз ҳаст. Ана минамуд папилои дубайст ки бо нусхаи бабочка. Ана ёмадай духтаро сета ранг дорем. Баъд духтаро ҳам дизайнер санг дорем, ҳами дига бабочка задагӣ дорем. Нархошон 110 сомонӣ. Нархи донаша оптон гирем, бояча арзон мекунем. Боз бо ма дубайоша нишон метиҳем, нусхаи бабочкаша нишон метиҳем. Дидем? На 110 сомон. Кадомеш махкула духтаро? Айни сета ранг дорем. Сери, зард, ни оранжевиш. Нархи доноша 110 оптон гирем, бо як арзон мешавад духтаро. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистон ба духтаро. Айни ду намуд сангоз аввал нишон дадем, рангаш хамилёни вай буд. Дига намуд хамилён буд, ду се ранг санг дорем. Суруға духтаро бозори Корон ҳафтум қатор духтарако. ҳафтум қатор магазини 22. Ниёш духтаро лионай, иниш духтаро 120 сомон айкен. Сер сангай. Ай 4 ранг дорем. Нирам духтаро бори новинкай. Ишам аҷой бод фасонак. Нилионам 120 сомон духтаро. Аҷой бод фасон. Баъд айям вай дорем, сирх дорем. Ни гулмайда, бо гулмайда. Айни ҳам дизайнериш ҳаст духтаро, ҳам вайш нусхаи бабочка. Хамилён санг. Айни гуфтам 4 ранг аст. Нирам духтаро лионай бори навай. Ирам ҳамчунин духтаро 120 сомон лионай. Ина духтарако нусхаи бабочка. Инира машкамул ҳастай, айни ҳол дорем. Сангои хамилён кати. Диден? Сета ранг дора духтаро, ҳам бабочка ҳаст, ҳам дизайнериш ҳастай. Баъд духтарако нилион омадай ҳозир. Бахшиш лион омадай дубайски будай. Ирам нусхаи бабочкай, ишам аҷоиб фасон. Бори нав 110 сомон. Айни духтаро бори навай, ирам расветка дора. 3 метрш 110 сомон. Бесангиш ҳаст духтаро 6 сомон. Ин тигра кабуча нишон додам, сирхшам дорем духтаро. Кабута нишон додам, ин сирхшай, короче, санги ирам ҳамхе хамилёнай бабочка духтаро. Баъд барашко ҳастан духтаро 130 сомонӣ. касе харидора, касе заказ мекунад, доставка ҳам дорем духтаро. Касе ки наздик дидан мехоҳад, бозори Корон ҳафтум қатор духтаро, 22 магазин. Суруға нафаҳмо бошад, ватсап дан нависем, пурра када мефаҳмам.